ассалому алайкум дӯстон ва ҳамватанон. Аз ман бисёр пурсиданд ки чӣ гап шуда истодааст дар ҳудуди Исроил, чаро ин Исроил беспилотнику самолетҳо бардошта замини Шомро бомбаборон карда истодааст. Чӣ гап шуд ки ин ду рӯзҳо даст ба силоҳ зада ҷанг карда истодаанд. Ҷанг аз нав сар шуд ва монанди ин хеле саволҳо дода пурсиданд, хостам ҷавоб диҳам. дӯстон ва ҳамватанон, барои ману шумо сабаби ҷанг муҳим аст. чаро якбора ин ҷанг оғоз ёфт? Сабаби ҷанг ин шуд ки ду рӯзҳо як видео карданд ба ҳаққи паёмбари мо шумо Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам, гапҳои қабеҳи ноҷоз заданд ва ин видео дар интернетҳо паҳн шуд, ғазаби мардумро овард. Мардум хеле ғазабнок шуданд ва мо шумо медонем ки касе дар ҳаққи паёмбари мо шумо гапи ноҷо гуфт, паёмбар гуфта ман ӯро намебахшам. Яъне чӣ? Агар касе дар ҳаққи Аллоҳ суханҳои қабеҳи ноҷоз занад, худованд шояд ӯро бахшад, шояд набахшад. Валекин паёмбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам гуфтанд ҳаққи ман намебахшам гуфтанд. Барои ҳамин касе дар ҳаққи паёмбари мо шумо суханҳои қабеҳ ноҷо гуфт, ӯро ҷазо дода шавад ва ҳамин сабаб шуд мардум ҳама хестану бо шиорҳои хестанд ки Муҳаммад қоиди абадии мо мебошад гуфта, бо ғазабнокӣ хестану ба тарафи дурӯзҳо рафтанд, то ҳамун шахсоне ки суханҳои қабеҳ гуфтанд ба ҷиноят кашида шавад. ин дурӯзҳо як шохаи шиаҳо мебошанд, монанди Нусайрию, Алавию. Ин дурӯзҳо инҳо ботинӣ мебошанд. Пас вақте ки мардум бар сари дурӯзҳо рафтанд, онҳо ба ҷое ки муҷримро таслим кунанд, даст ба силоҳ заданду хунрезия сар карданд. Ин дурӯзҳо ҷангро сар карданд ва ҷанг шадид рафт ва Исроил бо беспилотнику самолетҳояш баромада Сурияро бомбаборон кард. хеле хунрезӣ ҷанг сар шуд ва ин мардумро бисёртар ба ғазаб овард. онҳо ҳама каса баромаданд бо шиорҳои лабайк лабайка ё Аллоҳ гӯён баромаданд, гуфтанд ҳамаи мо шаҳид шавем, ҳам мо ҳимоят мекунем Расули Акрамро гуфта, ҳама каса баромаданд. ана ҳамин сабаби ҷанг муҳим аст. бо эҳсосоти мардум бозӣ накунен, дар номуси дин инсонӣ нарасен. ин дарс аст барои мо шумо. мақомоти мо ҳам бояд аз ин дарс гиранд, нагузоранд худашон ва дигарон, каси дигар гапҳои қабеҳ дар ҳаққи паёмбарамон Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам назанад ё дар номуси инсони ҷавонони миллати тоҷик нарасанд. яъне вақте ки дар рӯймоли духтарони тоҷик даст мерасонанд, ин дар номуси ҷавонони миллат таъсир дорад. худо накунаду мардум ғазабнок шуда хезанд, баъд дер мешавад, оқибати хуб надорад ин. пас шумо таҳдид мекунед ин ҷавононро, бо армияи Русия таҳдид мекунед, бо чизи дигар ҳам таҳдид кунед, уже ҳеҷ фоида надорад. ин ғазаби мардумро шумо хомӯш карда наметавонед. барои пешгирияш барои мо дарс бошад ки он чи ки дар ин ҷо шуд, мо бо эҳсосоти мардум бозӣ накунем, бо эҳсосоти дин Расули Акрам саллаллоҳу алайҳи ва саллам бозӣ накунем. ин чизо ҳаст ки ино нобахшанда ҳаст. вақте ки як духтари миллати тоҷикро даст мерасонед, шумо фикр намекунед ки ака дорад, додар дорад, як ҳамватанаш ҳаст, номус дорад. ин дар номуси ҷавонон хеле таъсири сахт дорад. ин чиз барои мо дарс бошаду эҳтиёт бошем. хулоса дӯстон ин аст ки мардуми Сурия хеле ғазабнок шуданд, хестанд, ҷанг сар шуд, дурӯзҳо даст ба силоҳ заданд ва чӣ тавре ки гуфтам самолетҳои Исроил бомбаборон кард. ин мардумро манъ накард, то охира ҷанг карданд ва дурӯзҳо дар охир шикаст хӯрданд, қафонишинӣ карданд. ва нигоҳ кунед ки ин таҳдидҳои Исроил, бомбаборони Исроил ҳеҷ пеши мардумро нагирифт. инҳо чӣ шуҷоатии мардона нишон доданд. худованд инҳоро сарбаланд нигоҳ дорад ва ин хел шуҷоатию ғайёрии инҳое ки доранд бар дигар миллатҳоям насиб гардонад ва ҳамаро ҳамхен монанди ҳамино сарбаланд иззат нигоҳ дорад. шуморо ба худованд месупорам дӯстон ва ҳамватанон. салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.